Assalomu alaykum vatani azizingiz, salomat va xonobod salomat bошед. Соли 2025 man октябрь дар Тоҷикистон рафтагӣ будам, 6 октябр, ва мо дар таможни Новосибирск сафи қатор истодагием, дар қафо истодагием. Ки мо омадем дер не то ҳама ҷо гузаштем, омадем дар қафо истодагием. Ба як бародари тоҷик пеш даст қатем ишора кард: апа биёин пеш биёин. Ба ман гуфтам чӣ? Апа пеш биёин. Ба омад пеш мегӯ: апа шумо биёин. Аввал занҳо модароро ва мекунем, модарои ба синни солшон бо модарое ки сарашон пушидагие, инҳоро аввал мегузаронем, баъд мо мардакон мегузарем. Гуфтам чӣ хел наст? И якум таможни дар Новосибирск ҳама хел кардиам. Ма якум бо ма 2022 рафтагӣ будам, хел на ин гуна набуд. Баъд гуфтам чӣ хел наст? Ба мо омадем, ман баъд бо хоҳаро аз қафои ман гузаштем. Аввал хоҳаро, баъд мардо аз қафо меистодастем. И якум таможне ки мо мегузарем аз Россия баромадан, дар даруни Новосибирск даромадан. Бо таможне ки Новосибирск Тоҷикистон баромадандам, унҷо дар мардако дар ду тараф ҳами хел саф кашидиян, калон саф истодаян дар ду тарафу байни раҳа. Байни раҳи хуй мондиян, ба байни раҳ мега хоҳаро гузарем мега. Ду тараф мардако раҳ кардиян, ба байни раҳ да кушода мондиян ки ё хоҳаро вайкунанд, гузаранд. Аввал хоҳаро гузаштем. Бо ма дар рӯзи самолёта ки рафтестам, бояд дар қафо мега ки хоҳар сомкатон лазим боша, ман ёрдам мекунам. Бо пакетҳои маро гирифта то даруни самолёт бурд. Баъд вай дар самолёт шидем, дидем чӣ хел зур. ин ҳамин хел шидаем, мисол 2025 ҳамин хел шид. И раҳмати Аллоҳ таолост. Баъд дар чӣ самолёт шидем, як хоҳар қатӣ шинасем. Хоҳар гуфт ки биё ҷомон алишкунем, ҳартон бар бишинем. Баъд дар бари ман мардаки урус омад. Мардаки урус гуфтам ки мебахшед, шумо метавонед ки дар ҷои хоҳар шинем, ӯ дар ҷои шумо шинад? Мардаки урус конечно гуфт. Баъд дар қафои мардаки урус як занаки тоҷик истодагӣ гуфт ки ва гуфт ин чӣ хел гапи шуморо гирифт? Гуфт воли дигар одаме буд, гуфт тамоман намегуфт. Гуфт шӯхӣ карда, гуфт воли гуфт дигар одаме буд, тамоман намегуфт. Чӣ хел одами хуб. Гуфт даро гапи шумо чӣ гап? Мо мегӯям ку дилё қан харам хаста. Баъд ин мардаки урус рафт дар ҷои хоҳари тоҷик, хоҳари тоҷик дар бари ман шиштаг. Ман дар миёна шиштагӣ будам, дар лаб бигем дар бари ман хоҳари тоҷик шишт. Ба ҳар хел дар Тоҷикистон фаромадем, бо ҳам хоҳари тоҷик дуказа. Бо даму ряди қафои мардако рафта истодем. Дуи мард зани аҷоиб буд ку. Ба коргаро дар таруни фаромада мега: апа иҷа биёин. Ба гуфтам ки шумо ҳартон иҷа биёин. Ба гуфтам чӣ ба? Шумо ина иҷа бояд истен. Сафи занҳо ай тараф меистад, сафи мардо ай тараф меистад. Хоб гуфтам хоб шидаст. Гуфтам мебахшед, ман надонистам. Гуфтам қонун қоида бо навоште мардҳо ай тараф, занҳо ай тараф. Ма пеш аз ин рафтагӣ будам, мисол 2018 омадем Россия, 2022 рафтем Тоҷикистон. Набуди хеле. 2025 вақте ки рафтам хеле дидам ки занҳоро мисол ки ҷудогона медаровардиянд, занҳо бояд раванд пеш. Баъд мардҳои қафо дар таможни чиз мегам Новосибирск. Бо дар таможни Новосибирск омадан ду тарафи раҳ кушода карда, занҳо ай миёна озод раванд. Дар Тоҷикистон омадем ҳамчунин занҳо ай тараф, мардо ай тараф. Гуфтам чӣ хел наст? Бо мо ҷои занҳои чику ҷудогона бо байни мардҳо занҳо хел раҳ мегузарем, мебурем мерем. Зӯро мардҳо ай тараф мераванд, занҳо ай тараф. Мо надонистем. Бо хӯҳар меги чӣ бобаро фарида дорӣ? Гуфтам ман намедонам ин чӣ гапе, чӣ қонуниро мо вайрон кардем. Гуфт ки хеле. Гуфтам мебахшем. Гуфтам бародар мебахшем. Гуфтам мо қонунтон дар шод ҳастем, қонуни дигарште риоя мекунем. Гузаштем рафтем. Ягон саволи зиёдӣ дар таможни маро надодам. Фақат гуфтан ки ай Новосибирск омадестем. Гуфтам хо хел равем борои Новосибирск тарафай. Барои ки пурсанд ки Новосибирск чата дидам, гуфтам Новосибирск. Гуфтам хо. Гуфтам боротон барои борон пурсанд ки боротон кадом тараф мебиём, тарафта боротон таможни гирем. Багажотон тез мебахшед. Багажотон равем тараф гирем. Ана мехоҳам азиз, раҳмати Аллоҳ таоло аст. Мо мусалмонон раҳм дорем, барои ки дар дину имон касе меяк бор ҳам аз гӯшаи имон аст. Дар дини мо ки раҳм касе дар ки ҷое ки набошад, мусалмонон ба ҳамдигари меҳрубонӣ чӣ мекунанд? ғамхорӣ мекунанд. Барои ғамхориятонро ба ман чӣ кунед, иброз кунед. Ғамхориятонро ба ман дариқ надорем. Гуфта тоҷико ман ҳоз дар вақти чӣ ҳастам? Прописка гуфтестам, як шаҳр дигар бояд гузарем. Гуфтестам духтарам дар мактабаш 5 сол шуд надодестиян. Муаллимаш чап гирифтагия, ҳатто мехоҳад чапе гирифта мега ки шумо шаҳрванди Россия нестед, 39 имтиҳон дар роҳш наметем мега. Фаҳмидед? Ихе чап гирифтагия ки мо вид наҷиса дорем, ҳақ дорем ки хондестед ку хондан ҳақ дошта, чӣ хел имтиҳон супордан ҳақ надошта? Кани гапи ақлонам хаста. Хондан кӯдак ҳақ дошта, дар имтиҳон супордан ҳақ надошта. Беақл одам хел гап мезанам хаста. Одам ба ақл гап мезанад. Барои ғариборо мега ку ғариб мега ку ғарибӣ кӯи сахт аст бародар, ғарибон кудор меозор. Даст ғариборо ки гирем, мо ғариб мем, ватан берун мо ҳам ғариб ҳастем. Касе ватан берун ғариб ҳастам хаста. Барои
моро дастгирӣ кунен, моро мисол ки додида нагирен илтимос. пас аз ин агар дастгирӣ накунем, ман дига шуморо гап надорам. пас маънои он надорад ки касе ки дастгирӣ накунем, маънои он аст ки ҳеҷ кас дига раҳм намондагӣ аст. Раҳм ба инсоф нест дига. маънои он ки мо дар асри бераҳмӣ, беинсофӣ зиндагӣ мекунем. касе ки дасти мара гирад, маънои он надорад ки ҳоло ҳам раҳми инсоф вуҷуд дорад. хоб ман рост гап мезанам, дар ёрдам гап мезанам. вақте ки маро ёрдам кунед, маънои он надорад ки раҳми инсоф вуҷуд дорад. вақте ки накунад, ҳеҷ кас маро ёрдам, дастгирӣ накунад, маънои аст ки раҳми инсоф аз байн рафтагӣ аст, ё ин ки фақат хештаборӣ мондааст. хештаборӣ мисол ёрдам мекунад, ё касе ки пул дорад ёрдам мекунад. ман хештаборам хеле нахастаем кардагиам. а шумо маро ки ёрдам накунед, маънои он дорад ки ё ки хештаборӣ худтон ёрдам мекунед, ё ки мисол раҳми инсоф мондагӣ нест, ё ки ман сум надорам, бесум мара ба назаратон намегирад. ҳамин хел аст. меяку каҷ бишин рост гап занам. рости гапа гуфтестам ба шумо, медарам шумо.